Салом дӯстон, як сайти дигар барои пулкоркунӣ бо воситаи задани сайт ном дора aviso.su ссилка барои регистратсия кардан дар сайт дар поёни видео мешавад. Ва барои пулкоркунӣ зарабат ватай интихоб мекунем ва серфинг ва инҷа приступид к просмотра интихоб мекунем ва намуда сайта нишон метавад ва инҷа 5 сония нишон метавад. Ин 5 сония таймер учид ва инҷа аз тарафи дасти чап ба рост мегузаронем, отправите интихоб мекунем ва пул дар баланси мо мегузарад. Ва тарзи дигари пулкоркунӣ переходи аз сайт переходиро интихоб мекунем ва дар инҷа ина сета задани мада нишон додагиай ва мо задани даркоримонро интихоб мекунем ва ина дар сайт мегузарад ва дар инҷа ҳам 5 сония нишон метавад ва бе ягон капчаву бе ягон чип автоматик пул дар баланси мо мегузарад. Ва ина пул гузаштак дар баланси мо. Ва тарзи дигари пулкоркунӣ бошад чтени писми ҳастай, яъне сообщениёро мехонем ва пулкор мекунем. Эҷе десе ки ина дар баланси мо ин қадар пул гузашт. Ва чтени писмеро интихоб мекунем ва задани даркориро мегирем, приступид к просмотр мекунем ва дар инҷа мода саволҳо навистагиай ва поёниш бошад сета ҷавобай. Якча интихоб мекунем, якташ дурустай, дутаи дигаш нодурустай. Инҷа хондем инҷа нет ёки нети поёнгиш ёки DNS мобайн якча интихоб мекунем ва агар дуруст боша мода ҳамихе реклама нишон метавад ва мо автоматик дар сайт мегузарем, таймер нишон метавад. Ва ина ман хато кардам ва мада реклама нишон надод. Агар хато кунед реклама нишон наметавад. Ва мегузарем ба тарзи дигари пулкоркунӣ ва дар инҷа заданиёро нишон метавад. Ва инҷа мо метавонем YouTube, Zen, контакт, регистратсия, Telegram ва инҷа заданиё бисёра. Ягон таиша интихоб мекунем ки мо дар кора ва инҷа избрни VIP чӣ хеле ки дар кора мегирем ва поёнда метавонем нархша бинависем. Мисол 1 рубла, 3 рубла, 5, 10 чанд қадаре ки мо метавонем кор кардан. Мисол то 100 рублара ҳастай заданиё, болотаршам ҳастай. Ва ина инҷа 5, 4, 20 копейка ҳам ҳастай. Ҳар хел заданиё ҳастай ва заданиёи даркоримонро интихоб мекунем ва мехонем ва кор мекунем бо воситаи ҳамин заданиё ва дар задани пул бисёртар кор мекунем. Ва дар инҷа мода ҳам хел саволу ҷавобҳо ҳастай. Инҷарам саволода инҷа прохождени тести ном дорад. Саволода мода савол метавон, агар ҳамин пайдо шава ҳамин задани саволода ҷавоб метаҳем ва инҷа пулаш бисёртара. Ва заданиёи YouTube ҳастай. Заданиёи YouTube бошад, дар инҷа мо 5 сония тамошо мекунем видеои YouTube ва ина приступид к просмотра интихоб мекунем ва ина 5 нишон додагиай. Вақти плея зер кардем, ҳамин 5 таймериш кор мекунад. 5 сония гузашт, пул ба таври автоматӣ дар баланси мо мегузарад. Ва ина мо плея зер кардем ва инҷа таймер нишон дод. Таймери учид ва подтвердид просмотра интихоб мекунем ва пул дар баланси мо мегузарад. Ва инҷа нишон дод ки нами қадар пул дар баланси мо гузаштаг. ва дар инҷа ҳам бошад ҳамин хел апроса, яъне савол метавонед шумо да саволода ҷавоб метаҳед. Дар инҷа ҳам ҳамин хел агар саволҳо пайдо шаванд, баъд кор мекунед, пул ки кор карда ин инҷа балансатонро нишон метаҳад. Инҷа мегиред, дар основной балансатон мегузаронед пула ва метавонед пула баъд бигиред. Ва инҷа заданиёи контакт ҳастай. Барои заданиёи контакт шумо аввал бояд ки ҳамун контактона дар ҳамин сайт добавид кунед. Баъд метавонед заданиёи контактро буд кунед. Ва инҷа барои рекламодателҳо ҳастай. Рекламодателҳо метавонанд ҳамин рекламаҳошонро добавид кунанд. Чӣ хеле ки дар инҷа баннерҳоро дидасен, ҳамин хел шумо ҳам метавонед ягон сайт дошта бошед, рекламаш кунед. Ва инҷа реферални ссилка дорад. Инҷа реферални ссилка дутаи болода дидасен, ҳаминро копироват мекунед, дӯстотон дароӣ мекунед. Вақти регистратсия кардан ва дополнительно ай пули коркардагӣ ва ё шумо ҳам пул кор мекунед. Ва инҷа бо баннерҳоро нишон додисай. Баннерҳои ҳамин сайта метавонед ҳамин баннерҳоро рӯй кунед, бо воситаи баннер реклама кунед ва поёнишда кодай. Кодаш барои сайтҳои агар шумо сайт дошта бошед, дар сайтон мепартоед ва нимхели баннер нишон метавад.
дар ҳамун сайти шумо болои сайтонда ё ки баршда даги ҷое ки мондаям банерҳоро нишон метаҳанд. Вақте мисол дуромадан дар сайти шумо метавонанд ба инҷа регистрация кунанд ва пулотон ҳамон шумо метавонед дар WebMoney, YouMoney, Payeer, мобилни телефон, Kiwi, Visa, Mastercard ва Mir, картаи Mir метавонед бигиред. Аммо барое ки пултона бигиред, шумо бояд аввал ҳамин кашлокҳо якча добавид кардагӣ бошед. Дар настройка медуред профилтонда ва як кашлокша добавид мекунед. Инҷа кашлокҳоро нишон додагӣ, кадомеша ки доред добавид мекунед ва сохранита интихоб мекунед. Сохранита интихоб менед, картатона мисол кашлоктона добавид кардед ва метавонед пултона бигиред. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.